Салому алейкум, ёру дӯстон, муҳтарам ҳаводораи канал. Баҳри шумо кумри Айнӣ. Рости гап, фурӯшандаш аз Муждиф будааст. Аз рӯи таърифҳошон мегӯянд, ки 110% гарантияш қатӣ месӯзад, аловаш назаш мегӯн. Касоне ки мехоҳед, то дари хонатон бара, ҳаминто вақти арзонӣ шад, 1 сомону 50 дирам даст келош, значит, тоннаш 1500 сомон мешавад. Дӯстони азизи мо, ҳоло бошад, рақамҳои телефонаш барои тамос 92 758 25 97 аст. Дӯсто, ҳало байзура гуфта, шумо соли гузашта Айнӣ гирифтед. Ана ин ҷамъ мегӯн, ки мо соли гузашта гирифтем. Аҳми кумри Айнӣ мековеташ, мегӯн, як хел сӯхтаам мегирад, гуфта, уже живой комментария шуд, таъриф карданд. Дӯстони азизи мо, ҳамин камази калон пур, метавонед занг занед. Ҳоли ман, худо хад, бо монтаж карда мепартом. Дӯстон мехарид ё бошанд, ҳатман занг мезананд, харидорӣ мекунанд. Ҳамин сол канали мо, канали фаровон, об пур шудаси, берин раҳ бурун сода канал илем онҷо накенда вайрон мекунад. Кудом? Ано мисли ҳамешагӣ клин кофта гаштем. Хай, хулоса, ҳамин буд, дӯсто. Барои шумо навор кардам, ки шумо бехабар набуда, чунки бисёриётон гуфтагӣ будед, ки ҳамун навор вай кунед, гуфтанд, ҳамин кумир бошад, гуфтанд, барвақттар ҳамонҷо адресет гуфтагӣ буда. Ҳамин адрес барои шумо, дӯсто, кумири Айнӣ, соҳиби камаз Файзмаҳмад аз деҳаи Муждифи ноҳияи кӯҳистони Мастчоҳ. Ҳамин, дӯсто, метавонед занг занеду харидорӣ кунед. Имо, Ватсап доред ако? Имо, Ватсап дар ҳамин рақам ҳастад, дӯсто. Боқӣ сарбаланду хонобод бошед. А Бодир, куҷо мерӣ? Тамом, омадем, мошин бишин. Худо хад, ака Икром.